Ассалому алейкум, бародаро. Хостем я видеои навбатиро ба шумо тақдим кунем. Ана мекучад зирашта 5 метрай ба фикрам 5.5 метрай 6 метр неста, яъне ки танаш ғафса я даст намереса. Так мо чира хостем шумо нишон бидем. Мана ин чизя чӯб бигирем. Ана ҳами чиза дидестен, ҳами кундачара ғафсиш ай ручка ғафсаю чени фломастере хеле рангай ку сия ҳаму қаме броя. Яъне ки чӣ гуфтанем, ана ҳами чиз соли гузашта 1 метр қад дошт. Соли гузашта 1 метр қад дошт. Яъне ки так ана ҳами чиз худаш 1 сола. ҳозир решае ки дар замин истодагиай 2 сола ҳисоб мешавад. Яъне ин баъди технический срез. Баъди технический срез ана ҳамика ғафс шудагиай плюс ин якум солда ҳамика шудагиай 1 метр шудагиаю. Баъд дуюм солда 5.5 метр 6 метр шудагиай. Не ки ҳами чен кардагӣ нестам. Ана ҳамикай мумкин 6 брояду, а так намедонам, точно гуфта наметавонам чанд метр меброяд. А так ҳаминай. Яъне ки гуфтанем ки ҳозир шумо да фарқ надорад, шумо кучати 1 метра мехарем, а так 2 метра мехарем. Желательно ҳами 1 сол замин да хушро бишина, решара бикаша, баъд дальше бо шинондана, яъне ки баъди технический срез результат хуб метиҳад. Эҷада кучато бисёрай, бо кадомиша нишон медиҳем шумо да, яъне ки ҳамихел технический срез шудагиа. метавонем ана иншон нишон медиҳем, а так инҷада танаш уже рафтагиа. Инам кучати соли гузашта, мақсад кучати мумкин 1 метр зиёд қад доштагист. Барои ки инҷада мо кучаторо дер шинондем, яъне ки кучатои ҳами майдара мондагием, калоношро хе фурӯхтагием. Барои ки асосан калоно да бисёр чӣ мешавад, чӣ мегӯям, талобор мешавад. Ана ҳечам ҳаминай, не ки кундачааш уже рӯз шудай. Ана ин кучата не ки чен кардагием 7 метрай, не ки ана ин 7 метрай. ин ғафсиш намедонам, не ки ин тамоман ғафсай, қариб ки ҳами айтрбаи печка камтар майдаай да. Бародаро кучат бисёрай. Кучат чанд ки мефурад роито мекунем, чанд донае ки дар корай роито мекунем. Ягон проблемаш нест. Сортиш оригиналай. М1 оригинал, FT оригинал, Шантонгуш 9501 территории ки хе салқинай. Ҳами Шантонга сорти беҳтаринай. Ино ҳамашон Шантонгай. Шантонго 7 метр шудагиай. 8 метрош ҳам астай. бародаро занг бизанем, вақтаду мо ҳастай. Касе ки ҳами оли Москва дай, Россия дай, метавонед шумо заказ кунем. Насиб бошад заказҳоро қабул мекунем. Чанд дона ки бошад роито мекунем. Саломат бошен. Касе ки меҳмонай подписаться кунед. мақсад ҳар видеода ҳаракат мекунем, шоби барои клиентҳо, барои мухлисода як маълумоти ҳами чӣ мегӯяд фоиданок ба шумо расонем. Саломат бошед.